наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи неогон намуд ба ҳисоб рафта дар рӯзҳои таҷлили он мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дойр мегардад. дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти саҳомии кушодаи рисандаи Қурғонтепаи шаҳри Бохтар Нусратулло Файзлоев гӯштини миллӣ баргузор гардид, ки дар он аз тамоми манотиқи кишвар паҳлавонони зиёде ҷамъ омада буданд. агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон чунин соҳибкорони ватанӣ ки меҳани худ, ватани худ ва ҷумҳурии худро ин қадар дӯст медоранд ва барои дастгирии варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар саъю кӯшиш мекунанд, агар зиёда шавад, ҳам боварӣ комил дорам ки дар оянда малакаи варзишгарони мо зиёд мешавад ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ партавафшон мешавад. дар ин ҷо зиёда аз 430 нафар паҳлавонони чӣ аз хурдсолон, чӣ аз бонувон ва чӣ аз калонсолон ширкат доранд. мавриди зикр аст, ки дар майдони пахтакор зиёда аз 17 000 дӯстдорону ҳаводорони ин намуди гӯштини миллии суннатӣ иштирок ва ҷараёни баргузории гӯштини аҷдодиро тамошо намуданд. бояд гуфт, ки ҳар сол бо ташаббуси ин соҳибкори маҳаллӣ гӯштини суннатии тоҷикӣ баргузор гашта, аз мобайни онҳо паҳлавонони ҷавону умедбахш пайдо гардида тарбия ва дастгирӣ меёбанд. ҷиҳати ҳавасмандгардонии паҳлавонон бошад аз ҷумлаи ташаббускори чорабинӣ ва ҳайати тадорукот тӯҳфаҳои арзандаи моливу пулӣ, аз ҷумла 2 шоҳҷоизаи асосӣ автомошинаи сабукрав таъсис дода шуда буд, ки ин боз ҳам паҳлавононро дучанд рӯҳ баланд намуд. дар ин чорабинӣ сатҳи баланди варзишӣ бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ паҳлавонони номдору умедбахши тоҷик Сайҷалол Саидов, Сайҷамол Амирхонов, Темур Раҳимов, Комроншоҳи Устопирён, Ҷаҳонгир Маҷидов ва даҳон нафари дигар баромад намуда ҳунару истеъдоди худро нишон доданд, ки боиси хушҳоливу хушнудии тамошобинони сершумор гардид. раҳмат ба ташкилкунандагони ҳамин мусобиқа ва раиси ҷамъияти саҳомии ресандаи Қурғонтепа ки чунин гӯштинро ташкил намудааст. ҳама вақт дар шаҳри Бохтар ҳамин мусобиқаро тамошо мекунам. хусусан дар ин варзишгоҳ солҳои зиёде ҳаст ки ман гӯштинро тамошо мекунам. дар гӯштин ҳамаи бачаҳоро мухлиси кадоме ки ҳамин беҳтарин фарзанди тоҷик аст, мисол гӯем ё кадом давлат беҳтарин варзишгар аст, амро тамошо омадам. баъди қуввозмоиҳои зиёд ва ғолибият ба даст овардан бар ҳарифи худ, шоҳҷоизаи асосии автомошинаи сабуграв ба беҳтарин паҳлавони сабқати имрӯза Комроншоҳи Устопирён насиб гашт. 14 апрел дар ноҳияи нормали вилояти беҳтарин паҳлавонони ҷумҳурӣ дар ин ҷо ширкат варзиданд ва ҳамасола дар ин майдони варзишӣ беҳтарин гӯштингирони кишвар мебиёянд ва беҳтарин хувозмоҳӣ мешавад ва имсол барои ман муяссар гардид, ки ман соҳиби шоҳизода шавам ва иншоаллоҳ на танҳо дар дохили кишвар, балки оянда кӯшиш мекунем, ки берун аз кишвар ватани худро маъриф карда парчами азимро баланд барбонем. албатта мо ҳар як варзишгар ба як боварӣ ба майдон мебарояд. ҳатман мо дишаб аз вилояти Суғд, аз кӯҳистони Мазшо ба ин ҷо омадем ба нияти ғалаба ва шукронаи худованд, ки моро ба ин рӯз муяссар гардид, ки мо соҳиби шоҳҷоиза гаштем. дар ҷанбаз калиди автомошина шоҳҷоизаро ба ғолиби нерӯозмоиҳои имрӯза дар вазъияти тантанави раиси вилояти Хатлон ва ташаббускори чорабинӣ ба паҳлавони номдори тоҷик Комроншоҳи Устопирён тақдим намуданд.